ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ. Дӯстон шом бахайр. Ба диққат гӯш кунед. Ман як навора мемонам. Яъне ки мегзарем дар ковер маълум буд масъалаи яъне ки ҷиддӣ. Ин масъалаи сара де соли дӯстон бориш кунам карнет дил беаза наша. Яъне ки оғоз меда муҳ часпондем багам шапкача. Масъалаи парвиз пуд ки дабру шахсе ки солҳои дуроз хусусан дар мардуми тоҷик мусалмон ҳатто дар шаҳри Бангладеш ҳам рафт хизматш расид. Вақте қатъи народ қатъи халқ кор мекунӣ ба қадри чунин шахсо мерасӣ. Ман таърифш намедонам. Раҳмат бародар Рустам Ашуруфа ки яъне ки хуб ганда дар бараш истод хизматча кард, видео кард, масъаларо хезронд. Масъала хезрондан хеле яъне ки темаро кушодан хеле мушкил аст. Аз дарунш бировард. Ман гуфтаниам ки беҳтарин шахса илтимос биёй сарҷам ше. Ман намедонам чӣ кор кардаги. Дар ҳаёт инсон меғалта, меброя ҳама тарафа. Ман қатиш бародар як бор дубор аз наздик дигим салом алок ҳатто дар 80 магазин дошт. Рафтем як бародар хайрам бигем кар садақа яъне ки бигем барои ҳадия кар барои Тоҷикистон рафтан мо саҳараш маърака доштем. Ҳамонҷо бо падаркам додо ба фирм. Барои падаркош не, просто ба қадри чунин шахсо расидан дар кор. Парвезҷон бародари тиллоӣ мусалмон ҳастӣ, беҳтарин бародар ҳастӣ. Ба хотири худо ташвиш наша. Ман барои шуморо пас задан не, ман ба шумо ҳамчун бародар, ҳамчун як коллега, ҳамчун як блогер дар барту гуфта истодам. дӯстони азиз ки яъне дӯсти азиз, ман дар хизмат ҳастам. Ба хотири худо шуморо мегӯм бародар Парвизҷон дастивияз биро. Ман намедонам барои чӣ қарз доштӣ. Инсон пасти баландия дар ҳаёт мебинад. Ман худам черезам қарз гузаштам, медонам қарздорӣ чӣ қадар безеб аст. иншааллоҳ ба қадри имкон 1, 10, 100 мардуми худму даст ба хайранд. кӯмакат мекунем, дар борат меистем. марди даст ба хайри худованд санҷиши гуногун мекунад. бобоҷон 88 дар бартай раҳмат Рустам ҳам ки мақсад боз такрорам шад дар бараш бигири карта парташа мепартоем иншааллоҳ 100,000 сомоне 500,000 сомоне ба қадри имкон дар бари бародар ҳастем. шахсое ки ай бародар мақсад ай шумо қарздор аст, сабур боше. инсон бехато намешавад. инсон ошибка менад дар бизнес ҳамаи кор. биё коре кунем ки бародара қоматша нашканем. як тоҷики хизмат ин хизмат кардааст. ман наворша мемонам дар ахир бибинед чӣ хизмат карда ба тамоми дунё. Парвизҷон аллоҳ сабрат я ҳамчун як коллега шумо, ҳамчун як блогер, ҳар кас дар худаш меган ҷавоб медиҳад. ман дар худам ҷавоб медиҳам. ман ҳамчун блогер, ҳамчун бародар, ҳамчун тоҷик дар барат ҳастем. иншоаллоҳ боварӣ дорам ки шахсои обуначии ман ҳастанд, кӯмак мекунанд. хита дӯсти азиз, сабур бош. аллоҳ шоид қатъи бародар дар тема мана гам назадай. ман аз пеши худам видео карастам. аллоҳ сабрат я ба пеш иншоаллоҳ сабур бош. сарҷамона мо аввалш парвардиготара ай мушкиле мебарорем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادران، پدران و مادران. امروز روز آخرین ما در شهر کوکس بازار گرانیسه میانمار و بنگلادش. امروز ما کوشش کردیم چیزی که وعده داده بودیم که